Ассалому алайкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали ҳайвонотҳои мо. Мо ака ҳайвонотҳо гуфта гап мезанем, ай пешмон чизи бироя, ҳамора съёмка менем, ҳам кӯҳмон чизи боша. Ҳоли мо шароити ҳар рафта раҳи дур рафтана надорем якумаш. Барои ҳамин иншоалло мешава оста оста. Майда майда мешава, вақте ки ягон фоида омадан гирифт, иншоалло бо раҳи дурам рафта мешава. Ина и ватани мора деҳаи Зағирту мегӯянд, шаҳри Левакан. Номи пешинаш Калинлабод буд, бо Сарбанд шид, бо Левакан шид. Деҳаи Зағиртуд. Ина мо дар дараи Ангурдараем. Э унао суна дараи 11-ум мегӯянд. Дайроро дидестен, э дайро усун Булакдашта. Булакдаштам қишлоқи калон шуда. Уҷонам бисёр мақсад одамои соз дора. Ина. Ина мо иҷа молчаронӣ омадем. Ин эра това мегӯянд, товаи гаш аз сини Зағиртӣ мебиниша торша. Ина арча, арчаи кӯҳӣ. И хай ҳазрати Хоҷамастуна, иҷо ҳамаш ҳазрати Хоҷамастуна. Ина бародар, и ҳама и гулои зардои дидеса, ё ҳама чаҳиран, рово нестанд, чаҳирай, чаҳир. Бародарои азиз, ватан агар маъқултон шид, баъди Рамазон тамошо агар омаданӣ бошен, ина диди, инами хеле ҳам раҳи мошин то анамиҷара меояд, то ҳам дури дара, ҳам дури қишлоқ ҳам та меояд дури дара. Ина ҷои мақсад дамгирӣ меои, ана ҳами торда дам мегирӣ, ки дунёра бинӣ, дунёра. Зинда бошен, лайка фаромӯш накунем, бародарои азиз. Вақте маъқултон шуд, ба лайк монем, маъқул нашид, лайк намонем, туно гунаҳгор накунем. Ассалому алайкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали ҳайвоноту ҳашароти мо. Чӣ хеле дидестем, ки мо дар кӯҳем, фаҳмидӣ, дар кӯҳ. Ина дар кӯҳ дидем мо мурча, лашкари мурча омада дар ин инҷа чӣ кори кардесе. Ҳоли мо лашкари мурчаро мо гуфти гапо адресоша бифаҳмем, инҷа чӣ кор кардесе. Ё ҳамаш зиндаем, барои чӣ хел ҷонкана карда ҷамъ шидиян, ира бин. Бародарои азиз, шумо резки савол битен, ина мо янима кардем, и байнда чӣ гапе ҳаста? И мумкин тайёрӣ ба ҳамин ида дидестиян, ҷамъ шидан, и бозор шай, бозоруш ҳамин идона харидестиян. О ид ҳеча буда, эх ире и бародаро, и ҳеча буда. Бош шумо мегӯем, ки и ҳеча нест, ина ҳеча шондаам хел талпа дуромадесада. Мумкин ё ичон сар шида боша, мегӯя ай намози ид дуромадестиян, чӣ боша. Зинда бошем, бародарои азиз. Чӣ хеле дидестем, ки мо видеоҳои соз соз барои шумо мекунем. Ина баъди ид ҳама дамгирӣ биёя, бачаҳо, нону ову хӯрок пуроктона биёрен, ки мо ай пушти мега ку ай пушти шоли кайг ов мехӯрд, чи ячи ов мехӯрд, читари маталои қадимӣ ҳаста. Ҳама хеле зинда бошем, гап нест. Раҳмати калом, раҳмат, фаҳмидам, раҳмат. Баромадеси, бача. Хушрӯ буро, бача, хушрӯ буро, ҳа. Э берӯз бите. Бота буро. Ӯ шикастагия, бача, меғалтӣ. Ина ҷуро. Ҳоҷи, камера кесам. Э бикир, камера накунед. Замина нигаҳ дорум, гов надроя. Анаму шикастагия меғалтӣ. Э ҳоли бо ягон гап меган, меган бо чокат замин навардошт, меган бикур. Накун камера. Беврам ҳамот гуфти ӯ эронӣ, ки канала дунбол накардестиян. Ана ҷура. Оз дарахт шикасти ба меган на дарахт шикаст. Поя мекунем охи алматур медон я дона алматур чанд сум шида. Магарам я поя кунам амҷа бизанам. Салом алейкум бародарои азиз, хуш омаден ба канали ҳайвоноти мо. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Мо ина ҳамҷа қати Хайбарем, қати инаи Дайдиюв. Ҷонибек меган ида Ҷонибек хушрӯй мара нига. Ӯ нига ҳана мо изо мекаша. Ҳазор раҳмат. Як бор сабр кунед, нигаҳ кунед, канала шумо подписаться кунед, има шумо чӣ нишон метиҳам. Ҳозир канде садум чӣ дидем нигаҳ. Инҷа канде садум қурбақа. Нигаҳ. Дик. Нигаҳ нигаҳ. Дик. Ви. Қурбақа мегазида боша. Вой чӣ. Ай грехра. Ина. Иҷа ман меканам, ин хонаи ёро вайрон мекардам. Эй бача. Бародарои азиз, дидестен? Ба меган ки ту пешакӣ видео мени, пешакӣ тайёр мени. Бе пешакӣ ман ҳамира дидам. Ина ҳамҷа канде сабдум, дидум ҳамира. Фаҳмидем? Хайбар, чӣ хел дидем? Надидум ман. Хеле битра мебинӣ? Хел биё бибин. Биё, инам даст шулоқа кам кам меланга. Биё бибин. Ба бугӯшон ки ин коро ҳамаш живоя. Ба наган пешакӣ тайёрӣ дидем, дидӣ? Фаҳмид. Номи ҳами гова ё пош бугӯй мебина. Вош! Дидӣ? Номи гова мегирӣ вош! Ё хай не не не. И бо салом ҳам мекуна. Зинда бошем, паноҳтон ба Худо, бародарои азиз. Унаму Ҷонибек ай, фаҳмидӣ? Ҷонибек ай шаҳри Левакан, деҳаи Зағирту. И ай телефон изо мекашида. Иҷа биё ҷура. Я ай телефон изо накашидаста, ин инҷа корай ай кор гирехтеста. Салому алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали ҳайвоноти мо. Ин ноҳияи Ховалингай, қишлоқи Шерхон. Ира мо хумон навор кардагӣ нестем бародаро. Ва бародар навор кард. Одам ин наворо хеле маҳбуб шид. Он насибда боша. Баъди Рамазон як гарм кина тарафи Ховалинг мерем, хумон съёмка карда навор гирифта нишон медиҳем. Зинда бошен, канали моро фақат дастгирӣ. Дар паноҳи Худо бошед, тамошо кунед боқимондаша.